оби ин ҷӯйбораки хурду назарногир боиси ташвиши ҷиддии теъдоде аз сокинони деҳаи одилии ноҳияи Ваҳдат шудааст. зеро ба қавли сокинон дар ояндаи начандон дур ин ҷӯйбор метавонад боиси фуруравии манзили қисмате аз бошандагони он деҳа шавад. оби поёни қишлоқ инами об инами ғор инами та меомад инами об ҳами та омада ина сетка он ҳамаи хонаи мо далаби ғор омада истода ина сетка инами сетка даё истубуд бо бурдемаш инами овардем инита бо инаита она рафт ауҷа бо гашта омад инами ҷа ина сеюм бораш инаита овардем ша ина хонаҳои ҳамсоя инами сеткаҳо бовар кинеҳо инами ҷа буд ина бурдемаш уҷа хаяк инами рафтеста ёхе. ғорҳои пайдошудаи ҳамшафати деҳаи одилӣ бар изофаи таҳдид ба манзилу киштдори сокинон борҳо боиси ба умқи он ғорҳо афтидани кӯдакону наврасон ва чорво шудааст. сокинони манзилҳои ҳамшафати ғорҳо аз тарси сарозер шудани кӯдаконашон ба он ғорҳо ҳамеша онҳоро назорат мекунанд. махсусан рӯзона ҳеҷ гоҳ кӯдакон аз чашм дур нестанд. ҳами говам леви ғор будан гирифтемшон ки ҳамун лой буд гуфтум мегармо ки рафтам чӣ шуд баъд در تازه دستم شکست یا ساعت فایده کردم دیش کردم میفهم با هم یا کسی برو واردم نه نمیخواد که نه سوسیدگی پام دار میکنه توزیع. манзилҳои наздик ба фуруравии замини деҳаи одилӣ тақрибан 30 сол қабл бунёд шуда буд ва он замон ҷои ин ғорҳо ҳамворӣ буд. вале бо гузашти солҳо оби барфу борон ва пасмондаи деҳа дар шафати деҳа ғорҳои бузургу амиқро эҷод кард. барои ҳалли мушкил ва ҷилавгирӣ аз идомаи фуруравии замин ва ба ғор табдил додани заминҳои наздики деҳа сокинон дар мавқеи резиши оби ҷӯй лӯла насб карданд. тақрибан 5 сол фуруравии замин таваққуф кард, вале баъдан лӯла ҳам фурӯ рафт ва фуруравии замини деҳа авҷ гирифт. пеш рӯи ҳалли ҳамин ки ҳамин ба ёрии ҳамин халқ ова бояд раҳи ова биёванда ки турба хай ҷувор кадан дар кӯрки об дига дар ғор наёяд. сокинон мегӯянд масъулони деҳаи одилӣ ва ҷамоати Симиганҷ аз ин таҳдиди фуруравии манзили мардуми деҳа огаҳ ҳастанд. чанд дафъа муроҷиат ҳам кардаанд, аммо мегӯянд ҳанӯз аз тадбире барои ҷилавгирӣ аз идомаи фурӯрезии замини шафати манзилҳояшон кор нагирифтанд. ин деҳа тақрибан 500 хоҷагӣ дорад. ҳарчанд хатари фуруравии замин ба аксари манзилҳо таҳдид намекунад, аммо дар чанд гӯшаи дигари деҳа манзилҳои нав дар шафати дарраҳои обгузар бунёд мешаванд, ки низ он манзилҳо дар минтақаи зери хавфи фуруравӣ қарор доранд.